Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ба кулли ҳамаи ғарибо бародаро айҳамат хоҳиш дорум ки додарам гум шидагия рӯзи 31 декабр рафтагия Тверской област город Канакова гум шидагия ҳамуҷа 23 рӯз шуд кофтаи демиш намёвемаш. Хоҳиш менам ягон кас мақсад дидагиши сол ягон дани медуни илтимос ба мин номеро занг бизан. Исмоилов Комрон Манонович, соли таваллудаш 8 марти 2001. Ассалому алейкум дӯстон азиз, худовани гавгонтон боша, раҳмат барои дастгиритон. Кадмед нек мегӯем парвардигор хайрат диҳад, кадмед бад мегӯем парвардигор ҳидояте кунад. Ҳар чӣ мекунем ба хотири худо ва миллати азизмон мекунем. Бародарони азиз, қарор дорем дар граница, яъне граница Қазоқистон ки ҳамҷа аввал шуда буд 10 нафар 11 нафар 3 нафар гузашта шуда буд. Дар ин масҷиди ҳамҷа дӯстон хайр интизори баъзе ҳамон коғазҳои мурдаҳо ҳастем. Иншоаллоҳ навор дар акай лангари мегӯяд. Дӯстон азиз, аз шумо хоҳиш мекунам ин суратое ки мебинед сурати бародармон Комрон аст ки аз рӯи 1 январ гум шудагиҳои дар Кофтуковаи Худованд аҳли байти сабр кия ин бародар пайдо куна. Илтимос ва фақат ба хотири Худо, дар хонаи Худо ҳастем, фақат ба хотири Худо, фақат ба хотири ҳамин бародара аҳли байташ ҳам як лайк, як комментар. Ман аз лайк комментари шумо ҳеҷ сум кор накардам, намекунам. ҳамоқе ки навор паҳн мешавад як бародар мебинаш. Бародари азиз Комронҷон дар биҷои бошӣ ба аҳли байт занг бизан, акод кофтаи се навора диде дар аввал. Яъне ки дӯстони азиз чӣ мегӯм, фикри аҳли байту накунед, фикри хештаворту накунед. Кадмед арӯс дори, ошуқа дори, ягон ҷанҷоли семени мешавад. Ин сиви аз набуромадан гум шудан ин кори мардони ҷавонмардӣ нест. аҳли байтуна суроғ кунед. дӯстони азизам, бародара дар ҷои де ин рақамои акашан зангиш бизанед. Илтимос раҳмат барои дастгиритон ба ҳамаи тарафа дастгирӣ мекунем. мо дар ҳамин граница имкон як мардора равон кунем соҳ салмат бо ба ватан, яъне ба Москва бармегардем. акун Москва Россия ҷои ватани дим мо шудагия. худованд ҳифз накунад. раҳмат барои ҳамаи дастгиритон. навор кӯтah аст, рости дил пур аст, намехоҳам ҳамаи гапа пака бигӯм. худованд ҳамаи маро барои рост ҳидоят кунад. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. камератиён бобо лангареда дар ин масҷид. худо нигаҳдор. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. масҷида дигар кунед, я масҷида ки хуб кардагиан иншоаллоҳ. Бафиру сум як хурдаки нестан да. Ба он хотир хушрӯ манда. Бобо. Худо нигаҳдор. Видиш тараф нишон ки болош ҷои занакой таш чие. ҷои мардахо тавахона ҳамаш чотка кардаги, чотка. дӯстон фаромӯш накунед, илтимос навора паҳн кунед. гоҳ шӯхӣ мекунем. Дил прайда дил. ҳамаи та дар рӯи экран гуфта намешавад.